маркази омӯзишии нав бо номи 5+ дар шаҳри хуҷанд боз шуд. ин марказ аз санаи 1 июл қабули хоҳишмандонро оғоз мекунад. дар ин марказ омӯзиши забонҳои англисӣ, туркӣ, олмонӣ, хитоӣ барои синну соли аз 5 сола боло ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин барои кӯдакони синну соли 5-7 сола курси тайёрӣ то мактабӣ ва барои синфҳои 1 то 4 дарсҳои иловагӣ низ гузаронида мешавад. баҳри пешгирии COVID-19 тамоми чораҳо дар маркази омӯзишии 5+ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла ҳангоми вуруд ба ин марказ ҳарорати бадан санҷида мешавад. бо ҳамин ҳар як мизоҷе ки ба маркази мо меоянд, аввал мо ҳарорати онҳоро месанҷем ва ҳамаи риояи гигиениҳоро, қонунҳои гигиениҳоро риоя менамоем. Дилафрӯз Мухаммедов, идоракунандаи маркази омӯзишии 5+ дар суҳбат гуфт ки марказ дар ду баст фаъолият бурда 3 нафар устодони бо таҷриба ҷалб гардиданд. басти аввал аз соати 9 то соати 10 ва басти дуввум аз соати 16 то 17 давом мекунад. барои омӯзиши забонҳо барои калонсолон инчунин курсҳо дорем. барои коргарҳои давлатӣ, барои умуман донишҷӯён, онҳоям метавонанд омада боз ҳамин забонҳоро омӯзанд, инкишофи худро, ҷаҳонбинии худро васеъ намоянд. чунончи ҳозир замони муосир мебошанд. ҳар як шахс бояд ки 1-2-3 забонро аз худ намояд ва донад. барои калонсолон омӯзиши забонҳои хитоӣ, олмонӣ, туркӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. аввалин рӯзи кушодашавии марказ 1 июл мебошад. барои мизоҷон мо дарҳои худро боз менамоем. марҳамат ба суроғи мо омада худро номнавис карда аз курсҳои мо баҳраманд гарданд. гурӯҳи озмоишгоҳи илмии фаннӣ барои кӯдакони аз 5 сола то 15 сола низ дар маркази омӯзишии 5+ ба роҳ монда шудааст. фарқияти маркази навтаъсис аз дигар марказҳои омӯзишӣ низ дар ҳамин аст. ин якумин бор дар амрико ҷорӣ шудааст. ҳозир дар европаи дигар давлатҳо уша ҷорӣ кардаанд. якумин вақте ки мо ин кушодем, мо якта дарси вайро сар додем. барои волидайну яъне бачагон шавқовар буд, барои ин ки дар унҷо мо ҳам химикӣ мегузаронем, ҳам физикӣ мегузаронем. асосан унҷо дар бораи рангҳое ки ҳар ранга ҳастанд ва шавқовар ҳастанд. масалан чӣ хеле ки нишон додем, дар даруни яъне салафан об ҳасту, мо дар унҷо қаламро мегузаронем, об намерезад. барои хеле ин чизҳо шавқовар буд. чӣ хеле ки ҳозир мо мебинем ки дар ҳозир вақте ки мо 1 июл ин чизро оғоз кардем, дар вақти ковид яъне 2019 мо ин чизро барои 4 нафар кардем. ҳар як группа мо 4 нафар мебошад. агар ки группа мо бисёр шавад, баъди COVID-19 метавонем бо 6-8 нафар кунем. ҳозир аш ба 4 нафар мекунем. айни ҳол гурӯҳҳое ки амал мекунад якчанд таҷрибаҳоро гузарониданд. дарсҳои омӯзишӣ дар ин гурӯҳ низ бо забони русӣ ба роҳ монда шудааст. таҷрибаи аввалине ки ба кӯдакон нишон дода шуд бо воситаи намчинак эваз шудани рангҳо мебошад. Тавҳида Разоқова ҳамроҳи кӯдакон дар 3 зарфи обдор 3 намуди ранг илова намуд. сипас 2 зарфи холиро байни дигар зарфҳо гузошта намчинак ё худ дастпокунаки коғазиро аз стаканҳои обҳои гуногун дошта ба стакони холӣ гузоштанд. пас аз 3-4 дақиқа бо воситаи салфетка рангҳо ба стаканҳои холӣ гузашта ранги дигар ҳосил намуданд. Красная, да, зеленая и оранжевая, так? А теперь получилось у нас вот это бордовый, так? И вот это коричневый, так? маркази омӯзишии 5+ дар шаҳри хуҷанд кӯчаи исмоили сомонӣ қафои бинои таҷсисоти ҷойгир аст. хоҳишмандон метавонанд барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ худро номнавис намоянд. дар ҳар як гурӯҳ то 8 нафар таҳсил менамоянд. нархи хизматрасонии маркази омӯзишии 5+ аз рӯи даври омӯзиш 150 то 200 сомониро ташкил медиҳад. гузориши Саид Мухтори Саид, Анвар Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъоти хабар.